бо ҷонибдорӣ аз сиёсати иҷтимоӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллӣ Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамасола дар арафаи иду ҷашнҳо аз ҷониби соҳибкорон ва дигар шахсони хайрхоҳ амалҳои хайру савоб анҷом дода мешавад. Вакили Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе, роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сарманзил Маҳмудҷон Муродов дар партави сиёсати иҷтимоӣ роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар ба ниёзмандон, ятимону барҷомондагон ва дигар шахсони эҳтиёҷманд дасти кӯмак дароз намуд. Ин навбат дар арафаи иди Саиди Қурбон бо саҳми соҳибкори ватандӯст ба 1000 нафар чунин шахсон кӯмаки яквақтина расонида шуд, ки боиси хушҳолии онҳо гардид. Бастаи маводи хӯрока тавассути воситаи нақлиёт ва кормандони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуд сарманзил ба зиёда аз 300 нафар маъюбон ва дигар эҳтиёҷмандони ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, беш аз 140 нафар омӯзгорону хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 55, зиёда аз 60 нафар хонандагону омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39, беш аз 20 нафар сокинону дигар эҳтиёҷмандони маҳаллаи Восифӣ ноҳияи Шоҳмансур, зиёда аз 40 нафар ниёзмандони маҳаллаи Шоҳмансури ноҳияи Шоҳмансур, 80 нафар хизматчиёни қушонҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони имконияти маҳдуддоштаву эҳтиёҷмандон расонида шуд. Кӯмакҳо аз маводи ниёзи аввалия аз қабили орд, равған, шакар, макарон, биринҷ ва шириниҳо иборат буд. Онҳо кӯмаки мазкурро бо чеҳраи болида қабул намуда иброз доштанд, ки ҳамеша аз кӯмаку дастгириҳои давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бархурдор ҳастанд ва худро хушбахт меҳисобанд, ки дар чунин давлати тинҷу осудакору зиндагӣ мекунанд. Дастандаркорон зимни расонидани кӯмак бо сокинон суҳбат ороста атрофи масъалаҳои вобаста ба пост доштани суннату анъанаҳои миллӣ, расидан ба қадри истиқлолияту музаффариятҳои дар ин давра ба даст омада, таъмини пойдории сулҳу субот ва ғайра сухан гуфтанд. Мавриди зикр аст, ки дасти кӯмак дароз намудан ба ятимону бепарастон ва барҷомондагону оилаҳои ниёзманд дар фарҳанги миллати мо аз хислатҳои неки инсонӣ ба ҳисоб меравад. маҳз ҳамин аст, ки аз ҷониби соҳибкор имрӯзҳо чун анъана дар арафаи ҳама иду ҷашнҳо ба ин қишри аҳолӣ дасти кӯмак ва ғамхорӣ зоҳир карда мешавад. баробари расонидани кӯмаки ғизоӣ ба қишри ниёзманд ва аз аҳволашон пайваста хабардор шуданд, ки зери таваҷҷӯҳи падаронаи сарвари давлат қарор дорад, соҳибкор онҳоро бо рӯзи иди Саиди Қурбон табрик намуд.